Салом дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам. Ина тени термекс барои чи яке мо видео кардем, барои гуфтем як чизи муҳима шумо да фаҳмонем. Ай бозор инам хеле тени термекс мехарен, як хелош настройка надора. Ина нигоҳ кунед. Диден? Ана иш дора. Ана ки нигоҳ кунед. А як хелош ма гуфтам тарзи настройка куниша нишон тиём. Ина нигоҳ кунед. Як хел дигеша мемонен. Ина тоғдор. Бо ҳастае ки неправильный ҷо дай, дига на чиқ-чиқ мекуне, ина нигоҳ кунед. Диден? На чиқ-чиқ мекуна, на ҳичи. Ана моменте меша ки ҳами вазъият дар шумо шава, ҳами ситуация бигем дар шумо меғалта, ина нигоҳ кунед. Ана инҷа ҳар як ҷоями шонача дора худашда. Ана ин шоначае ки нигоҳ ина инҷа якта дора, инҷа дутта. Шумо ина иша интихоб мекунед. Ина инҷаш ки вообще абсолютно надора. Анами нуқтачаи анамира да анамиҷа туғрӣ мекунен. Ина нигоҳ кунед. Баъд диден? Уже чиқ-чиқ мекуна. Аки чиқ-чиқ чӣ рола бозӣ мекуна? Мақсад ина инҷа градусай. Ана да танаи не мисол навистагиа 40 градус, 60 градус, 80 градус. Ина инҷа намирация дора хичон. Ина инҷа анами мақсад инҷа стрелка ҳай. Ана агар ина оз мо бигем 80 да мондагием. То 80 градуса кор мекуна, ҳами хеле звук мебурад. Яъне мекиша хича, ана мекиша хича дам метиҳа. Хоб гуфтем ҳамия шумо да бифаҳмонем. Ана ҳеч дар кор нест, я амбурча дар кор, я инам хел чиз. Хоб, зинда бошед, каналро дастгирӣ мекунем. Сарбаланд бошед. Хоб.